салом алейкум, хуш омада ба канали Рӯйгонави бародарои азиз. Красоихтона дариқ надоре, подписатсияро фаромӯш накунед. Паспорт чаи бародари мо гум карда дар автовокзал Котельники срочно ҳамин видеоро поделиться кунед ки мумкин ки аз 600 1 миллион расход карда боша барои паспорти сирха гирифтан. Бародари тоҷик буда, ном фамилияш мехонум, ном фамилияш Ҳамидов Зокирҷон Мансурович аз шаҳри Душанбе. соли таваллудиш 1976. Паспорти сирхи Федератсияи Россия дора. Паспорт овардагӣ дар автовокзал гум кардагӣ. Бародарҷон, агар ҳамин видеоро тамошо мекунӣ, паспорт дар кассаи Рӯйгон авиа мебиёй, акай Бахтиёр мегӯй, Қурбоналӣ мегӯй, паспорта мегирӣ. Ва нафарое ки мехоҳед сафар кунед автобус қатӣ, ҳар ҳафта рӯзои сешанбе, ҷумъа то охири декабр рейс ҳастаи автовокзали Котельники. автобусои Asian Express 751 рақам давлатиш расо рӯзи 14 ноябр сафар мекунад. бародаро билетош фурӯхтагиаст. ва якта видео ман партофтам, бародаро бисёртар тамошо карда ба комментариҳо баъзе нафарое буданд ки навистанд ки аз сабабе ки билетошон ба фурӯш намерава, ба ҳамун хотир хайр садақа кардесанд. не бародаро, и ҳамчун закоти ширкат буд, дар якҷоягӣ мо ҳамсӯҳбат шудем. билето уже пешакӣ фурӯхтагӣ. ай бародаро, шумо ғам нахӯред, ташвиш нашед. ва ҳамо авиакассое ки мехоҳед билетои худтона гузаронем, бародаро, мо ҳама вақт дар видео мегӯем ки автобусҳо барои камбизоатҳо, барои нафарое ки буҷет надоранд, барои нафарое ки ба як меҳнати азоб машаққат қати пула меёванд, то ки ба нархи дастрас сафар кунанд. автобусҳоро чӣ хеле ки дидесед, автобусҳои Asian Express ширкати Хуҷанд Транссервис хизматрасонӣ мекунад.